Бародари азиз, мо имрӯзам дар аэропорти Консова ҳузур дорем. Бародарои гусел кардем, ҳама, худо ба шукр, тинҷӣ, оромӣ, бемалол гузашта рафтанд. Ҳеҷ ки документам намепурсад. Так что, бародари азиз, хавотир нашуда. 12 600, Екатеринбург, Хуҷанд 12 600, Душанбе камтар қиматтар, 20 000, 21 000. Пеш аз ид қимат кардан билета. Ха, бародари азиз, номеро дар зер навор мешавад, дар хизмати шумо ҳастем. Инчунин кор бародарои қабул мекунем, хоҳароя. Кори дуҳазораам ҳаст, бародари азиз. Бисёр бародаро кори дуҳазоро пурсидан, шаурма поварӣ. Хоҳаро, бародаро, желательно документ бошад. Асол. Асол. Газонем хе. Ой, Тоҷикистон ба пеш гӯе, гӯед охе. Тоҷикистон. Гӯе. Тоҷикистон ба пеш. Шумо кай мере Тоҷикистон? Айни мере? Айни наз ё Екатеринбург? Айни наз. Дидед, айни наз. Тоҷикистон ба пеш. Як бор дига, бародари азиз, даже кӯдаки майда медонад, куҷо наз. Неки хеле шустря додад. Ҳама ҷой медонад. Қариб 2 сол шуда. Боқӣ дар амони Алло бошед.